Ассалому алейкум, духтаракои ютуб канали ма. Ҳама каса созен, хубен, фарзандатон хубанд. Чӣ ҳол дорен духтарако? Ҳаматон дар раҳмати Аллоҳ барои дастгириётон, подписатсия, лайку комментариётон. Барои гапҳои хубе ки менависен, ҳаматон дар раҳмати Аллоҳ духтаракои хушрӯ. Лайкотон амонен, подписатсия кунен, комментариёра ягон чироӣ карда, баъд видеора тамошо кунен духтарако. Дастгирии шумо пешравиёи каналҳои мо ҳама духтаракое ки влог мекунем. Духтаракои хушрӯ, ҳозир ман дар инҷа гӯшт бирён тайёр кардастам. Гӯшт бирёни тоҷикӣ, туи, қирғанӣ. Мо ки қирғанӣ ҳастем, ҳама хел тайёр мекунем. Камтар рӯған андохта гӯштамона бирён мекунем. хушрӯ сурхак мешава. Баъд пиёзаш меандозем. пиёза меандозем духтарако, хушрӯ тафш метем. Бисёр вақт бе ов, ҳам хеле дар болош помидор, болгарский андохта дамш мепартем, пилтара паст карда мепаса. ҳозир ман овдорша тайёр кардам. Овдоршам беҳад бамаззае духтарако. Вақте ки ова андохтем, пилтара пасттар мекунем, камтар мемонем буҷӯша. Камтар ки ҷӯшид, приправа меандозем, зира, чӣ хеле ки приправае истифода мебарем барои овқотомон меандозем. гӯштомон камтар мулоимтарак кишид. Баъд болгарский айболош реза карда меандозем. болгарскиро охирон меандозем, қатъи помидор ки маззаш хушрӯтар меброя. бисёри ами чизое ки тайёр мекунем духтарако, вақте ки мо ами чизои бамаззаша болгарский помидор ай охирон вақти пухтанаш меандозем, маззаш хушрӯак меброя. Ина духтарако ягон хел орд, ягон чиз неста. пиёз, болгарский, помидор, гӯшт қатъи анам хеле гӯшт бирёни ғавсакак тайёр мешава. гӯшт бирёни ман тайёр шид духтарако. соатш қатъи пухтанаш 3 соат, 3.5 соата ман ҳамин овқота тайёр мекунам. вақта бисёртар мегирад, не ки овқот беҳад бамаззае. то ҳамин бас гуфтана бамаззае да. ҳар ҳамин шаҳрҳои Тоҷикистонда ҳар хел тайёр мекунанд. И овқот худаш бамаззае да. чӣ хеле ки тайёр кунанд накунанд ки и бамазза меояд. гӯшташам мулоимаки хушрӯак пухтак. дар инҷа боша духтарако, тайёр кардам барои духтараком тарбуз. Тарбуза ба формое ки дар хона доштам. Ягон печин, ягон чӣ мепухтам. Анаму формо қатъи бридам, хушрӯ карда мондам. кӯдако ҳавас карда хӯрданд. кӯдак сера оно чизе ки хушрӯ мекунӣ миёрӣ, бо ба ҳавастарак мехӯранд. шумоам агар ки форма дошта бошен, ҳамун формаи хонатон қатъи тайёр кунен, кӯдакотон ҳавас карда мехӯранд тарбузотона. якташ гул мега, якташ ситора мега. нигоҳ мекунӣ ки тарбуза хелаша хурдиян. дар инҷа бошам ман чизое ки компанияи атомӣ истифода бурдагиам мебарам, шумода видео кардам духтарако. нигоҳ кунен, уходи рӯи ман ҳамаш ай компанияи атомияй. барое ки ҳамаи маҳсулотҳои компанияи атомӣ мада маъқуланд. чизе ки тамом шава, ман бо ай ҳамин атомӣ заказ мекунам барои худам. чизое ки истифода бурдам, уже тамом шудагиянд, чизое ки истифода бурдастам, ҳамаш ҳастай. агар ки шумо мехоҳем ки
уходи рӯи худатона ба маҳсулотҳои качественӣ, маҳсулотое ки дар рӯи шумо зарар намекунад истифода барен. ватсапи мада нависен, ма шумода доставка рӯй мекунам. Тоҷикистон боша, Россия боша, заказтона мегирем. иншаллоҳ ки рафта ай офисошон заказотона бепул мегирен. офис доставка бепулай. барои корам боша нависен, духтаракои хушрӯ. якҷоя шуда кор мекунем дар командаи ма. маҳсулотое ки дар компания качествои нағз дорад, дар оҷа коршам нағзай, барое ки одамода маъқул мешававу одамо мехоҳанд ки қати шумо кор кунанд, ҷизои шуморо заказ кунанд. маҳсулотҳои компания атоми арзони 10-20 нест духтаро, ҳамаш качествои нағз қатияй. пули нормальни кати мехарен, не ки ҳамаш сертификат дорану ҳамаш качествои аҷоиб катияй. ай харидагитон пушаймон намешен. агар ки дар ягон каси дига бу тавсия буден, шуморо раҳмат мегану налад не. ай расходи кардагишон ҳеҷ вақт пушаймон намешаванд, одамое ки ай шумо харид кардагиянд. барои ҳамин духтаракои хушрӯ дар хона шишта одамои кӯдакдор ма шуморо ёрдам. дар магазини Питёрка ҳозир ҳамхеле падарка додастиянд. одамое ки наклейка хариди бисёр мекунанд, наклейкаошон ҷамъ мешавад, метавонанд ки корча бигиранд. кӯдакои ма сади ки намерафтанд, дута майдаҳки қатим буд. берун ки мебировардам, бе магазин надромадан хона намеомаданд. баъд ҳамвода харид кардам, 40 дона ҷамъ кардам. 40 дона наклейкара додем, 699 рубл дода амира гирифтиянд. магнит дар сари раҳай оташон ай магнит харид мекунад. май Питёрка харид мекунам. дутарафа шуда ҳамиқа ҷамъ шудай. и корчаро ма ҳам хеле дӯст медоштам духтаро. ам якум бор дидамаш маъқулам шуда буд. гуфта будам оташа ки ам корча мада маъқулай. рафтиян овардиян амура. ман гуфтам ки ҳозир ба моҳи августа бо 40 тай дига ма худам 30 тай дига ҷамъ мекардам. ма ора бепул мегирифтам. якума гирифтам, гуфта овардиян. корчаи хушрӯ духтаром қатезе ҳастай ки я аҷоиб хушрӯкаро чӣ мада маъқулешид. агар шуморам наклейкотон ҷамъ шуда боша, корчаоша бигирен духтаро хушрӯай. ба нархи худаш бигирӣ, агар қиматтаракай. ами қиматай ки хушрӯай охӣ. иҷа боша духтарако, ай бозор харид кардаги буданд. ми гӯшту майдачуда дар кор шудаги буд, ай бозор оварда буданд. шумодам камтар видео кардам. духтаракои хушрӯ, ма дер видео партофтестам. шумо хавотир нашен. ма ҳастам, ҳами ҷаям видео мекунам. барои шуморо видео мепартом. хавотир нашен. камтар агар дими Садиқ Давудав ки будем, ака барои аму натонистам ма видео партофта. ака бо иншааллоҳ ки дертарам боша, неки видео мепартом. дар пеши Садиқ духтаро анам хеле дарахтҳо дидем. дарахти олуча, ҳар хел олучо, розови, сирх, сиёҳ, ҳар хелша дидем. шумода камтар видео кардам. пухтай агар ҳамихе хушрӯ ки аҷоиб ҳавасам кард. дар ҳамин Сочи падар модар, аҳлу авлод нест. дига ҳамаи чиз ҳаст. тамоми намуди мево, тамоми чиз, ҳавои тоза, ҳавои тоҷикистонӣ, ҳамаи чиз ҳастай духтарако дар иҷа. баъд як дарахти дига дидем. дарахт ҳозир нопухтай, намедонам и чӣ ном дора меваи и дарахт. ай ана ҳами камтар чинда овардем. ғура, тиршак хӯрдамаш ман.
анае боша лаврови лист. дариҷа лаврови листам мешавад духтаро. кӯдако мегем, ҳама кӯдако бо Садик роҳишон мекунем. хона да худам бозиқ мешам. дар назарам хона дар сарам чапа меша айзи қира. тоқа ки мондум баъдам хали берунода видео карда мегардам тамоми чира барои шумо. И тутай духтаро. дар иҷо тутам ҳастай бо духтаракҳои хушрӯ. Кам кам дер кардестам видео партофтан дар ютуб, неки дар инстаграму дар телеграм ҳастам. силкаи телеграма мемонам. агар форатон дроен дар амҷа сурат ё ягон видео мепартом. гули анора бинен духтаро чӣ хел хушрӯай. ранги гули садбарги майдае ку ам хел пеши Садик да хушрӯе ки ҳавасам кард видео кардам. Садикбарии кӯдакоам қиин будай. Якташ авқот намехӯра биё бараш. Якташ дигааш хов намерава биё бараш. ҳам хеле карда духтаро 2 ҳафта буд ки мо ами даводави Садик қатӣ будем. анам хел духтаракҳои хушрӯ. иншаллоҳ ки бо вақт кишид шумода видео карда мемонам. видеои ма тамом шудестай. раҳмат барои тамошотон. раҳмат ки қатъи ма ҳастен. дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошен. аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо бошад духтаракҳои хушрӯ. хайр то видеоҳои оянда.